ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутижӣ қарор доред ва мо имрӯз оиди якчанд хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузури шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Давай, камера сар кун. Сараввал оғоз мекунем оиди Ислам Махачев. Чӣ гуна ки аз видеороликҳои пештара ба мо шумо маълум аст, баҳсу мунозира оиди дору задани ислом ё чакрашумор гузоштан тамом намешавад ва дар ин бора ҳатто шарики расмии UFC Юсада шаҳр дод. Юсада дар ҳама ҳолатҳо вайрон кардани допингро ҷиддӣ қабул мекунад ва маълумоти панҳшударо фаъолона назорат мекунад. Тибқи қонунҳои UFC ба вена ворид кардани ҳама гуна дору зиёда аз 100 мл дар давоми 12 соат пеш аз мубориза қонуншиканӣ ҳисобида мешавад. Ғайр аз ҳолатҳои терапевтӣ, гуфт яке аз коргарони агентии зидди допингӣ дар Амрико Юсада. Тибқи муқаррароти дар қонун омадашуда, ҷангаваре ки маводи манкардашударо ба бадани худ ворид мекунад, метавонад то 2 сол аз ҳаққи ширкат маҳрум карда шавад. Юсада шарики расмии зидди допингии ташкилоти UFC мебошад. Алекс Волкановский аз бохти худ то ҳол розӣ нест ва ин дафъа ӯ ба рӯзноманигорон чунин гуфт: агар ӯ дар дивизиони ман дар вазни нимсабук мебуд, ман ӯро пора мекардам. Ин як сайру гашти осон мешуд барои ман. Бехафагӣ ин факт аст. Ҳамчунин ӯ дар бораи муҳорибаи навбатии худ чунин гуфт: ман бо Яир Родригес муҳориба намекунам. Бигзор ӯ камарбанди муваққатиро ҳимоя кунад то он даме ки ман бо Ислам дар реванш корро бо ӯ анҷом надиҳам, гуфт Александр Волкановский. Албатта дар ин бора чӣ гуфтаниям? Гуфтаниям ки Ислам ба реванш омода аст ва Алекс низ ин муҳорибаро мехоҳад. ҳамин қадар мондааст ки амаки Дана Вайт реваншро ба таври расмӣ эълон кунад ва ман фикр дорам ки ин реванш баргузор мешавад. Шумо чӣ фикр доред? Дар зери видео ҳатман нависед. Мо бошем мегузарем ба хабари дигари видео. ҷангавари вазни сабуки ташкилоти UFC Конор Макгрегор аллакай дар Лас Вегас қарор дорад ва ӯ дар интервю гуфт ки худашро бо қувват, омода ва хуб ҳис мекунад ва омодааст ки бо хайкикҳои тези худ бо ҷебҳои олии худ Чендлерро боз медорад ва аз бозгашт хело хурсанд аст. шумо бо гуфтаҳои Конор чӣ мегӯед дӯстон? оя ӯ дар ҳақиқат метавонад Чендлерро боз дорад ё не? фикратонро дар зери видео нависед ва мо бошад давом медиҳем. Пётр Ян оиди муҳорибаи Ислам ва Алекс фикрашро баён кард. умед дорам ки реванши Махачев бо Волкановский баргузор мешавад. Намедонам кай, аммо инро ҳама интизоранд ва барои ҷангаварон низ реванш шавқовар аст. ин дафъа ҳардуяшон боз зиёдтар ҷиддӣ муҳориба мекунанд. фикр намекунам ки Ислам Ҳабибро гузашта бошад. боварӣ дорам ки ӯ 2-3 маротиба камарбандро ҳимоя мекунад. баъдан ин ҳолатро нигоҳ карда Исламро бо Ҳабиб муқоиса кардан лозим аст, гуфт Пётр Ян. албатта барои Ҳабибро гузаштан ба Ислам мебояд ки 2-3 маротиба дигар камарбандро ҳифз кунад. расман Муҳаммад Наимов бар зидди ҷангавари ирландӣ Дилан Шулте дар ташкилоти Тафн Аф муҳориба баргузор мекунад. муҳориба дар турнир муҳорибаи асосӣ бегоҳ мебошад. муҳорибаи Муҳаммад ва Дилан санаи 3 март дар шаҳри Лас Вегаси штати Невада баргузор мегардад. рекорди Муҳаммад Наимов 7 ғалаба ва 2 бохт мебошад, а рекорди касбии Дилан бошад 4 ғалаба ва 3 бохт мебошад. ба Муҳаммад Наимов ғалабаи дурахшон ва омодагии хубро орзумандам. асос бе ҷароҳат муҳорибаро пеш сар кардан. шумо низ дар зери видео дастгирӣ кардани ҷангавари худамонро фаромӯш насозед. Муҳаммад ба пеш нависед. ман ҳатман мехонам ва лайк мегузорам. дар видеоролики дирӯза мо эълон карда будем ки Лоиқ Раҷабов дар мавсими нави ТАФ 31 иштирок мекунад. аммо имрӯз ба таври расмӣ мо ба шумо хабар медиҳем ки Лоиқ Раҷабов дар мавсими ТАФ 31 иштирок намекунад. сабаби иштирок накардан номаълум аст. ҳамин ки сабабаш аниқ шуд, мо ҳатман ба шумо хабар медиҳем. бо ҳамин тамом дӯстон, ташаккур ки видеороликро то охир тамошо кардед. ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед ва зангулачаро бошад барои баромади видеоҳои нав гирён кунед. пайгири шабакаи Нокаут TG бошед. то видеоролики навбатӣ, хайр.